Салом алейкум. Гӯш кунед бародаро. Яка савол дод ки ана саҳар кор мебурам, бега медурам. Мақсад айсар то бегара да хона ҳеҷ кам нест. Не ки моҳожда суми свет мебиёя, нигоҳ мекунем 500 сомонӣ кор кардагиай. Сири ҳамия бародарам медонам. Медонам ки то што чихе, ай чӣ сабаб ихе кор мекунад. Сирш ҳаст. Ягон чи бесир нест. Ана фикро обод бошад. Ягон чи бесир нест. Фикри ҳам метавонам дар шумо гуфта, но ба як шарт. Действительно гуфтестам, қасам метавонам то што медонам ами сирша. Ана просто подписчиком камай 400 чантай ман мехоҳам ами 1000 та шава. Сири ами ҳар як таитида эълон кунам ба воситаи видео барасонам шумода. Инам қакор. Бинем агар пешравӣ шава, то што канал 1000 подписчик шава, ман ами сирам мегӯм. Бисёр сирҳое мегӯм ки мисол ин автомат мехаранд, ахело дар хонаҳошон мезананд, ана автомат тез ов мешава, ана расходатон зиёд. Ҳамин корҳоро ба шумо ҳар як татонам фаҳмоданиям. Хуб, канали мо Хурик 90. Саломат бошед.